Инсони бенамоз ҳар рӯз 5 вақт ки намоз намехонад, аз шайтон худа бадтар месозад. Ба Худо шайтон аз ӯ нафрат мекунад. Шайтон мегӯяд, ки Парвардигоро, ман ху саҷда ба Одам накардам, сар ман лаънат нозил кардӣ. Шайтон Худованд гуфт, ки барои Одам саҷдаи эҳтиром бикун. Шайтон эҳтиром накард, ғурур кард, лаънати Худо сараш нозил шуд. Ва ин инсон Худо мегӯяд, ки барои ман саҷда кун, сар аз ин ду лаънат нозил меша, ки ҳукми Худоро накард ва ба Худои Зулҷалол саҷда накард. Инсоне ки 5 вақт намоз намехонад, 5 мартаба рӯзона сараш ду ду лаънати Худо нозил меша, ки 5 зарб 2 10. Рӯзона 10 мартаба сар инсони бенамоз лаънати Худо нозил меша. Оё сар касе ки лаънат нозил шавад, дар арабӣ вақте ки уламои ки арабӣ ро мефаҳманд, ёра пурсон кардем, гуфтем: ма маъно лаън? Лаън чӣ ро мегӯяд? Гуфтан: اللعن الطرد من رحمة الله سبحانه وتعالى. لعنت چی است؟ یک نفره که طرد کنی از رحمت خداوند متعال جل جلاله. پس انسان بی نماز از رحمت خداوند متعال جل جلاله بی نصیب میشه. انسان بی نماز دشمنی خود با خداوند متعال جل جلاله اعلان کرده. و ما وقتی که نماز میخوانیم، نمیتونیم برادرای مسلمان، اگر راست پرسان بکنیم، او شکلی که خدا گفته و او شکلی که پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفته. انسان با ایمان کوشش میکنه که بعد از ایمان به غیب